ҳайати эҷодии барномаи як рӯзи варзишгар тасмим гирифтем ки қаҳрамони навбатии барнома чеҳраи ба ҳама ошно Акмалиддин Каримов бошад. бо ӯ дар тамос шудем ва эшон моро ба боғи Ғалаба даъват намуд, зеро ном бурда рӯзи худро одатан дар маконҳои ором бо машғул шудан ба варзиш оғоз менамояд ва рӯзи сабти барномаи мо Акмалиддин нақша дошт анъанаашро дар боғи мазкур бигузаронад. сирри оромтабиат буданаш ҳам дар ҳамин будааст ки ӯ рӯзашро бо машғул шудан ба варзиш дар боғ, назди дарё ва ё ба ҳамин монанд маконҳо оғоз менамояд. ба андешаи Акмалиддин ҳар нафар бояд рӯзашро бо амалҳои варзишӣ оғоз кунад, новобаста ба оне ки дар кадом шароит қарор дорад. каме берун аз як рӯзи Акмалиддин мешавем то ба шумо аз корномаи варзишиаш маълумот бидиҳем. Акмалиддин Каримов дар синни 12-солагӣ таҳти мураббигии Муҳаммадшариф Сулаймонов ба куштини самбо машғул шудааст. баъд аз 4 соли тамрин ӯ имкон пайдо кард ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок намояд. ҳамин аст ки дар корномааш Акмалиддин тавонистааст 6 маротиба ҷоизадори чемпионати ҷаҳон, 3 маротиба нишони нуқра ва 3 маротиба биринҷӣ гардад. дар наврасӣ низ ӯ 2 маротиба ба гирифтани нишони тиллои чемпионати ҷаҳон миёни наврасон даст ёфта буд. дар ин баробар ӯ тавонистааст 5 маротиба ғолиби ҷоми ҷаҳон, 5 карат қаҳрамони Осиё, 2 карат қаҳрамони ҷаҳон миёни ситораҳои самбо, қаҳрамони бозиҳои осиёӣ, қаҳрамони самбои размӣ дар соли 2010, 2 карат қаҳрамони Осиёи миёна ва 16 карат қаҳрамони кишвар, 12 маротиба миёни калонсолон, 2 маротиба наврасон ва 2 маротиба ҷавонон, боз чандин мусобиқаҳои дигари байналмилалӣ гардидааст. устоди хизмат нишондодаи варзиш ва 3 маротиба иншғолкардаи зинаи аввал дар радабандии байналмилалӣ соли 2012, 2014 ва 2017 мебошад. طول چند ساله که در پیش من مشق کرد تا به همین درجه‌های بالا رسیدنش، در همه سین سالش مهنت دوست، مشق دوست می داشت، هوس داشت و من یاد ندارم که یگان بار تمرین قفا مانده باشد. وقتی که کلان سال شد و در بین جوانان و همینقدر موفقیت‌های کلان به دست آورد، یگان بار همین تمرین 2 دفعه را ترک نکرد. اگر چند رای مشقم دور بود از خانه‌اش. яке аз сабаби ноил шудан ба чунин муваффақиятҳои Акмалиддинро устодаш чунин шарҳ дод. ҳелаи дӯстдошта дорад. вақте ки ҳамун фанди дӯстдошташа гирад, аз миёнбанд дораду вай кунад, ҳатман сари севҷиш иҷро мешавад ва хол ба даст меорад. ками варзишгарон ҳамин хел характеро доранд. бисёри варзишгарон метарсанд. Акмалиддин аз ҳарифош наметарсад, чунки ҳамаи ҳарифои пурзуре ки дар вазни вай қариб 5-6 нафар чемпионҳои ҷаҳонанд, ҳамашона чанд дафъаи ғалаба ба даст овардагааст. имрӯз аз рӯи нақша Акмалиддин бештар мушакҳои поро тамрин медиҳад. аз ин рӯ ба боғи Ғалаба ки фазои мусоиде барои иҷрои амалҳои мазкур дорад омадааст. ҳар як амалҳое ки мо иҷро мекунем, ин барои пурқувват кардани мушакҳои бадани варзишгар, бадани инсон мебошад. мо ин субҳ оғоз мекунем тамрини худро аз пурқувват кардани мушакҳои пой ва тамринҳои мо дар анҳамин монеаҳо мегузарад. пас аз тақрибан 40 дақиқаи тамрин дар макони зикр гардида, Акмалиддин лозим донист то бо истифода аз ба истлоҳ резин амалҳои махсусро иҷро намояд ва барои ин маконеро интихоб намуд ки фазои орому табиати зебо дошт.
мо баъд аз пурқувват кардани мушакҳои пойҳо баъдан ба пурқувват кардани мушакҳои даст аз резин истифода мебарем. барои мо гӯштингирҳо истифодаи бурдани резин ҳатмист. мо дар ҳама тамринҳои худ аз резин истифода мебарем. шумо дар давоми рӯз хоҳед дид. тамринҳо аз рӯи нақша бояд то соати 7 давом дошта бошад, зеро дар баробари варзишкор будан қаҳрамони мо дар қисми ҳарбии 54-53 вазорати корҳои дохилӣ фаъолият менамояд ва бояд сари вақт дар ҷои кор бошад. озод тавре маълум гардид вазифаи Акмалиддин дар қисми низомии мазкур тамрин додан ба сарбозон мебошад. тамринҳо дар қисми ҳарбӣ ҳам бо гарм намудани бадан оғоз мегардад. инҷо сарбозон новобаста ба муҳлати адои хизматашон ҳама дар як гурӯҳ тамрин менамоянд. низом рафиқи лейтенанти калон вазъияти ро таваррусӣ тини ҷонон беҳон камбудӣ нест. гузориш метавонед старшина рота хола шаҳобиддин. салом рафиқон. салом рафиқ лейтенант калон. озод озод рафиқон сарбозон омода бошед. пас аз 5 дақиқа машқи худро дар толори варзишӣ шурӯъ мекунем. низом озод озод гарм намудани бадан то он даме давом менамояд ки мураббӣ омода будани мушакҳоро ҳис намояд. омода шудани варзишгарон ба тамринро ӯ аз зиёд шудани оби бадан дар рухсораи шогирдон ва иҷрои хуби амалҳои фармудашуда пай мебурдааст. инро пас аз суҳбат бо Акмалиддин мо фаҳмидем.
заҳматдӯст будани Акмалиддинро болотар устода шарҳ дод ва акнун худ бинед ки ҳатто ҳини тамрин додан ба сарбозон ҳам гуфтаҳои Муҳаммадшариф Сулаймонов тасдиқ мегардад. ҳар як усулро аввал худ иҷро менамояд ва баъдан ба сарбозон фармоиш медиҳад. тавре Акмалиддин дар тамрини падоҳи рӯзии худ зикр кард, истифодаи ба истилоҳ резин дар ин намуди варзиш нақши муҳим дорад ва дар ҳама мавридҳо истифода мешавад. дар ин ҷо ҳам ба сарбозон ба хотири тобовар шудани дастон барои иҷрои усулҳо мураббӣ тамрин бо резинро тавсия медиҳад. ҳама каса тайёр шудем барои усулҳо тез иҷро кардани усулҳо резин мекашем. тайёр шудем. 1 2 3 чап рост чап рост. амали дигаре ки барои обу тобу додани дастон ва ангуштон истифода мешавад, ин баромадани банд дониста мешавад ки дар оинномаи тамринии Акмалиддин ва сарбозон нақши муҳим дорад. банд баромадан барои бақувват кардани дастон. тайёр шудем. нигоҳ кардем. шояд бинанда бо дидани наворҳо фикр кунад ки чаро сарбозон бо либосҳои варзишӣ гуногун ки хоси риштаҳои мухталиф аст тамрин менамоянд. мо ба ин суол посух мегӯем. Акмалиддин дар баробари гӯштини самбо дар риштаҳои дигари гӯштингирӣ ба монанди гӯштини миллӣ ва ҷудо ки ба якдигар наздикӣ зиёд доранд майдондорӣ намудааст. барои тамрин додан ба дигар сарбозон бошад аз таҷрибаи дар донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ хондааш кор мегирад. дар ин баробар роҳбарияти қисми низомӣ Акмалиддин ва сарбозони завқманди варзишро дастгирӣ намуда мушкилиашонро сари вақт бартараф месозанд. варзишгарои мо дар мусобиқаҳо ёки дар дигар мақомотҳо байни мақомотҳо намудҳои варзишӣ мешавад ё гӯштин ё дигар намуди варзиш. мо барое ки бачаҳои мо аз дигарон қафо намонанд ё ки ҷои якум ишғол кунанд, мо ҳама вақт бо либоси варзишӣ ё ин ки бо таҷҳизотҳои варзишӣ мо ҳама вақт дар бари онҳо рост меистем, дастгирӣ мекунем, муҳайё мекунем. баъд аз тамрин додан ба сарбозон ва ба анҷом расидани корҳо дар қисми ҳарбӣ Акмалиддин ба толори варзишӣ меравад. имрӯзҳо ӯ дар баробари тамрин додан ба сарбозон инчунин то расидани вақти тамринии худ ҳамроҳ бо Абдураҳмон Абдуллоев мураббии гӯштин ки солҳои охир Акмалиддин зери мураббигии ӯ тамрин мекунад ба наврасон дарси самбо меомӯзонад. ин амалро ӯ аслан барои омӯхтани ҳолати равонии наврасон ва таҷриба касб намуданаш анҷом медиҳад. бо алиш кардем. ихел бо аинҷо ихел мепарем ихел сар кардем. буда бо биё бо аинҷо қафо бо буда тайёр шудем. рафт кӯбирок
ҳама бо 5 кас бо бра. ҳангоми суҳбат Акмалиддин ба мо иброз намуд ки тамрин додан ба наврасон аз калонсолон фарқ мекунад. Масалан, иҷрои амалҳо, машқҳои сабук, омӯхтани хислати ҳар як ба қавли шогирд, омӯзонидани боварӣ ба худ ва ба ҳамин монанд ки аз мураббӣ заковати хосаро талаб мекунад ва ман маҳз барои омӯхтани ҳамин паҳлӯи мураббигӣ ба устодам кӯмак мекунам. Takror kadın, takror kadın. Yak, du. Dide. Yak, du, se. Yak, du, se le pakon. акнун вақти тамрин намудани қаҳрамони барнома фаро расид. новобаста ба оне ки аз субҳ Акмалиддин фаъолияти варзишӣ дорад, мураббӣ дар қатори дигар шогирдон ба ӯ ҳам гарм намудани баданро тавсия медиҳад. аз ин бармеояд ки имрӯз Акмалиддинро тамрини тӯлонӣ ва заҳматталаб интизор аст. бедор намудани мушакҳо ки ба анҷом расид, ҳар як варзишгар бо яке аз ҳамвазни худ усулҳоро иҷро менамояд. ин амалкард қоидаест дохили ин толор. дар бештари маврид барои коркарди усулҳо рафиқи варзишӣ Акмалиддин Талабшоҳ Мунавваров мешавад. Талабшоҳ мегӯяд ман худам кӯшиш менамоям то бо Акмалиддин ба коркарди усулҳо машғул шавам. дар рафти машқ ӯ ба мо бисёр маслиҳатҳои хуб медиҳад. мо ҳамроҳи ӯ кӯшиш мекунам доим ки ҳамеша қатъию яъне ҳамроҳи ӯ якҷоя кор кунам ва вақте мешавад ки ман меоям ки дигар нафар бо ӯ кор карда истодааст, ман кӯшиш мекунам ки яъне ӯ ҳайфашро яъне ма карда қатъи ман кор кунад. зеро ҳамаи варзишгар мехоҳад, орзу дорад ки қатъи ҳамроҳи Акмалиддин Каримов якҷоя машқ намояд. аз ҳамин лиҳоз ман чизеро ки мисол намефаҳмам яъне дарк намекунам, аз Акмалиддин Каримов пурсон мешавам ва ӯ бораи мо бисёр маслиҳатҳои хуб медиҳад. вақтҳое низ ҳастанд ки варзишгарон 5-10 дақиқа истироҳат менамоянд ва аз ин фурсат истифода бурда навкорон ва нафарони барои иштирок дар мусобиқаҳо омода мешуда аз таҷрибаи Акмалиддин истифода менамоянд, гуфт Талабшоҳ. будани ӯ ҳамроҳи мо дар ҳамин зал яъне барои мо як таҷриба аст. яъне мо бисёр хушнуд ҳастем ки ӯ ҳамроҳи мо дар ҳамин зал машқ менамояд. мусобиқҳое ки дар чемпионатҳои ҷаҳон меравад, аз он ҷо гашта яъне усулҳоеро ки дар он ҷо истифода мебарад, омада барои мо яъне дар ин ҷо меомӯзонад, мефаҳмонад ки ман ҳамин хел гирифтан дар кор, ин ҳамин хел шидан дар кор. барои мо як ифтихор аст буданаш дар ҳамин зал. имрӯзҳо Акмалиддин барои иштирок дар чемпионати ҷаҳон ки баргузориаш аз 5 то 8 ноябр дар Сербия дар назар аст, омода шуда истодааст. аз ин рӯ тамринҳо ҷиддианду вақташ аз пеш дида бештар. ҳар рӯзи тамрини мо ба худ як хусусияти хос дорад. мо чихеле ки шумо дидед, мо имрӯз 3-4 усулро такрор кардем ва рӯзи дигар бо дигар усулҳоро мо такрор мекунем ки чунки агар варзишгар бисёр амон усули дӯстдоштаи худро бисёр дар вақти тамрин дар толори варзишӣ дар вақти тамрин усули дӯстдоштаи худро бисёр такрор кунад, метавонад дар мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ бо ҳадафи худ даст боло шавад. аз ҳамон сабаб мо бисёртар ҳамин усулҳои дӯстдоштаи худро дар вақти тамрин бисёртар такрор мекунем ки ба мо як дар мусобиқаҳо масалан мо ғолибият ба даст биёрем.
аз рӯи нақшаи фаъолияти якрӯзаи Акмалиддин тамрини бегоҳирӯзӣ охирин амале буд ки иҷро шуд. баъд аз ба анҷом расидани тамрин қаҳрамони барнома роҳ ба хона гирифту мо ҳайати эҷодӣ ба сабти худ нуқта гузоштем. ҳадаф аз таҳияи барномаи мазкур дар он аст ки ҳар нафар имкони варзишгари муваффақ шуданро дорад, новобаста аз касб ё кори дигар доштанаш. ба варзиш машғул шавед, зеро варзиш ба шумо солимӣ ва закӣ буданро ҳадя месозад.